салом дӯстон, айни замон дар чорраҳаи гулистон қарор дорем, назди сирк. Аз ин тараф худи сирк, аз ин тараф бошад Маладёжни театри ҷавонон ва Султони Кабир. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 16 бошунаи бурад мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 13 бошунаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 13 шунаи бинои новостройка. Худи бино аз 16 бошуна иборат аст. Дар бино ду талиф дар дӯстони азиз, хона бо таъмири нав ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Наворумона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо дӯстони гиромӣ даромадгоҳ мебошад. Инҷо роҳу рав аст. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ҷои кладовка. дӯстони азиз, аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, хонаи нав аст. дӯстони азиз, баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. Якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. хонаи нав. тирезаҳои хона бошад, тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. хона назди чорраҳаи гулистон, назди циркда ҷойгир мебошад. минтақаи беҳтарин аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра тирезаҳои панорамӣ дорад. дӯстони азиз, ва ин бошад сеюм ҳуҷра. ва дар даруни сеюм ҳуҷра дӯстони азиз, дари ошхона. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳама мебели техника кор мекунад. дар инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, ва дар инҷо бошад кладовка. дӯстони азиз, аммо ин ҷоро ки мебинед дӯстони азиз, трубаи ҳоҷатхона ба ҳазор дар инҷо метавонед боз яктаи дигар ҳоҷатхона кунед. ин вариант ҳам ҳаст. дӯстони азиз, нархи хона бошад 795 600 сомонӣ, 72 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷаӣ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.